لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, умедворам, ҳамагитон хуб ҳастед. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Влоги имрӯзамона аз ана ҳамин маҳсулотҳои Фаберлик сар мекунем, тамошобинони азиз. Якта подписчик хоҳиш кард, ки рақамҳои мара дар влоготон дар рӯи экран монен. Касоне ки хоҳиши кор кардан доранд дар компания Фаберлик, марҳамат, ба ҳамин хоҳарак занг занед, ба шумо ҳамаша мефаҳмонад. Тарзи кор карданро ҳамаша хушрӯ карда ба шумо меомӯзонад, тамошобинони азиз. Занҳо фақат, ҳатман занҳо занг зананд. Дар ин номеро WhatsApp, имо доранд. Касоне ки мехоҳанд, марҳамат, занг бизанеша, ба шумо ҳамаша худаш ҳамон духта мефаҳмонад, чӣ кор кардан дар кор. Дар ҷа бошад, тамошобинони азиз, ман камтарак харид кардам барои кӯдака либосҳои мактабӣ. Ин сол камтарак ман харид кардам кӯдакда. Ҳар сол ман то се пара ида либос мегирифтам, попуши чанд пар, ҳама хел бисёр харид мекардем. Ин сол аз пушти квартира, даводави квартира, баъд вақте надоштам ман магазин барам, тамошобинони азиз. Ай кор меомадам, либосҳоро ҷамъ мекардам, ки барои дигар квартира рафтан. Дӯстони азиз, инами буд камтарак хариди мо. Инам хел дута куртаи сафед гирифтам кӯдакда, як дона юбка гирифтам, шояд дута колготки. Колготки якта серый, якта сиёҳ гирифтам. Колготки тунук не, камтар хел ғафзтар, ки мақсад почат натоба, намемонем ша пӯшидани хел. Баъдан якта сменный обувь барои дуруи мактаба. Сумкаш сумкаи усолаҳай. Исол сумка нахаридем, худаш гуфт: «Мада сумка нагирен исол, ҳами сумкам созе, ҳамира мегирем», гуфт. Кай ки бо дар кором шид, гуфт, мегумтона, баъд мехарем. Баъд пенал гирифтем ша, тамошобинони азиз, ручка, дафтар. Хай, дафтари усолашам бисёр буд, бо хай камтар гирифтем ша. Сумкаша аллакай гудак тайёр карда монда барои 1 сентябра. Рӯзи 29-ум ман харид кардам и сумкаша, ба фикрам, ҳамон рӯз тайёр карда. Намедонам, и съёмкаи ман рӯзи 30-ум буда, ки ман ҳамин видеоро ҳам хеле съёмка карда будам, тамошобинони азиз. Айсолашам, тамошобинони азиз, обувьош бисёр мондагии кӯдака. Барои ман як пар обувь гирифтам. Мегӯм, ку ман ҳар сол ида чор панҷ пар обувь мехаридам, се чор пар либос форма мехаридам кӯдакда. Барои ҳавай исол ман камтар харид кардамша. Кроссовкию туфлию ҳами хел чизош мондагии айсол. Иҷа боша, 1 сентябр ман кӯдака худам сари овардум мактаб, қатъи ҳамсинфош қуш кардамша, бугем, бохе мондумаш. Баъдан ҷа ҳама синфҳо як тайёрӣ хушрӯ дидагӣ, хай бигем. Баъд кӯдака ман дига дар иҷа гум кардам, рафт пеши ҳамсинфош, пеши маълимашон, ҳамҷа қатори истодан ҳамаш. Ман камтар съёмка кардаму бо кор бояд равам, охи соати 8-та ман бояд дар кор бошам. Баъдан рафтам кор ман. Тамошобинони азиз, иҷа боша, квартира ки нави мо гирифтем, ҳамуҷай намихел камтар либосҳоро ҷамъ кардем, овардем, хонара дидем. Хай, оли хона тит пита бигем, уборка кардан дар кор, ҳама чанг чиркинӣ, ҳами хел. Баъд аз кор мерам, квартирае ки пеш месодем, уҷода либосҳоро ҷамъ мекунам. Бовар кунед, тамошобинони азиз, либоси дунё партофтам, либосҳои нав буданд. Но чӣ кор мекунӣ, ва яқатит кашонда дар шаҳри мардум ҳамин либоскашонӣ мада тамоман намефура. Ҳар сол ҳами тобистон мешад, зимистониҳоро ҷамъ карда бисёрша мепартофтам, бовар кунед. Бо вақте ки зимистон мешад, тобистониҳоро ҷамъ карда мепартофтам, но всё равно либоси мо ҳам хеле бисёр ҷамъ шудагӣ буд. Хай, худо ба шукр, қариб 10 сол шида Москваем, охи барои ҳамн чиз бисёр ҷамъ шид. Посудара наги бисёр посуда партофтам, либосу хай нами одеялу боли бисёр чизоя партофтам, тамошобинони азиз, ҷамъ шида буд охи. Баъд ҳамн кадом кам камакиша гирифтум. Хай, гуфтум, бо дар кор шид, мехарем. Иқа чиза чихе мекашӣ, мегирӣ, меёри то иҷара квартирамо. Хай, уқа дур не, айму пештара камтар як-ду подъезд иса бигему, всё равно ман ҳамаша фридам, нагирифтам шуна. Камтар чизои даркорӣ бисёрша партофтам, тамошобинони азиз. Дӯстони азиз, инами буд квартирае ки мо нав гирифтем. Инами хелози уборка неста, вале ман баъди уборка кардам бо съёмка мекунам, шумо да мепартом, мебинем, ки чӣ хел тозагӣ кардам хонара. Ҳама чизомона ҷобаҷо мекунем. Мо ҳар рӯз камкам чизомона кашонда оварда ҳамиҷада мондаистем. Бояд мо то 3 сентябра вай квартираро холӣ кунем да ва уҷа буроем сеюмда. Барои ҳавай мо камкам чизоро ҳар рӯз овардаистем, ки хонаи одама холӣ карда битием да дасташ. И квартирае ки гирифтем, ду хонагия, тамошобинони азиз. Инами ваннаву бигем, кухниё, чизош ҳамаша инами хел навор кардам, бинен. Лекин беҳад хонаҳо чанг чиркиниш бисёри бадай. Чанд рӯз мумкин ман хонаро уборка кунам. Кадом квартирае дар Москва рафтам, бовар кунед, тамошобинони азиз, Чирк чи қа бигем, ҳами тозагӣ нест дар ӯ хона. Охе, қариб 2-3 рӯз тозагӣ мекунӣ ӯ хонаро, ба хона бигем тоза мешавад. Инҷашам ҳамин хел ба фикрам. Оли чанд рӯз ман ин хонаро тоза мекунам, кор мерам, баъд аз кор бо меом, хонаро уборка кунам, мехоҳед тоза шавад дар хона. Инҷа боша, тамошобинони азиз, як рӯз дига ман омадам, пардора канда, дар мошина дохтам, холодильникора бировардам, дуруноша тоза кардам. Гуфтам, якум очередь холодильника тоза кунам, дурушда продуктиёра монем, кухни қатида. Якум очередь гуфтам, кухнира кунем, баъдан хонаро оста оста. Барои ман ай кухни якум сар кардам. Хеле чизоро ҳамаша бировардам. Озӣ мешу духовкаш кор мекардаю, неким ҳамон шишае ки дар танаи вай, дар танаи дарша, ҳамон шиша шикастагӣ буда. Тамошобинони азиз, шикастагӣ неста, шишаш ҳастаю, ҳамон клеш ҳушта, чӣ хеле ки ғалтидагия. Вай намедонам, ак чӣ хел соз мекунӣ, бо клеш мекунӣ, мемонӣ ё ки дари нав ба фикр мехарӣ, духовка да мемонӣ. Ҳама хел бе духовка камтар ами як чиз безеб, ки духовкаш бигем, ами вай проблема дарш соз неста. Духовка созай, дар хона ягон чи дилат мекаша, мепазӣ. Охе, дӯстони азиз, ман уборкаи хонаро карда шидам. Анаи ҷои хоби кӯдак бигем, пардоша шуда кашидам. Кӯдакам камтар ёрдам кард, шкафоша худаш уборка кард, либосоша порядка кард, дар шкафо мондак. Уже дарс сар шид, дарс кардестай дариҷа кӯдак. Хе камтар хай кӯдакам ёрдам кард, иқа мекуна, иқа мега, ман бефара шидам, оча, бо мондагиша худам мекунам, намедонам чӣ хе ки таро мега, бефара шидам кӯдак. Яи ҷои хоби кӯдакай, ҳама ҷоша худаш уборка кард. Ман хай пардоша, трезора шуштум, дури шкафора чанг пангоша гирифтам, ҳама хел либосоша худаш ҷобаҷо карду, ҳама рӯи диваноша худаш соз кард. Иҷа балкон, балкон да ами ҷои кӯдак хоб мера, ҳамон хонада шавида, ина балконма вай кардам съёмка. Худо ба шукр, хай ай уборка бигем халос шидем. Ай кор миём, қариб то соати 3-4 шава хона уборка мекунам, ки тез халос шам. Ами уборка як се рӯзда ҳами уборкаи хонаро тамом кардам. Бовар кунед, беҳад чангаш бисёр, ваёш бигем, чиркаш бисёр буд. Охе, хай тозаш кардам, худо ба шукр. Ҷа боша шкафи кӯдак, либосои зимистона, либосои дарсиш ҳамаш, ҷои хобаш хай худаш бигем, ҳам ҷои хобашам хеле соз карда камтар. Ҷои хоби пишакш дар бари шкафакш монин, ҷа либосои зимистона, колготки ваёша таҳ карда, ҳамаша хай аккуратно. Кор фарми хе кӯдака мекуна, ай пеши худаш намекуна, то кораш нафармонӣ. Духтари мара корш мефармонӣ, ба ҳама кора мекуна, лекин тоза, ба порядка мекуна. Хеле бигем девона ҳушёр не, чалапала намекуна, тоза, аккуратно мекунаву агар буфармонӣ, баъд мекуна, нафармониша ҳеҷ кор намекуна, фақат дарсша мекуна, тамом. Ҳозир, тамошобинони азиз, тарафи калидоро, ӯ хонаи дигарира, кухниёра ба шуморо хел навор карда нишон медиҳем. Влога то охирша тамошо кунед. Инҷа боша ина калидорша, инами хел шкафш бигем, ай берун мео, ягон чизота мемонӣ, шкафчаи хел майдаранг гардиро бигем. Баъдан инҷа да шкаф дар ҷои попуши мо накардем, попуши зимистона, тобистонаро ҳамҷа ҷо кардем. Тобистона поён шуда бигем, зимистона болода. Семи дари ки мебурои берун, ҳамун дараш калидори хонаак. Анаи и хонаи калонаш, хонаи калонам ҳамаша уборка кардам, тоза кардам, чангоша гирифтам, пардора шуштум, тоза кардам, утюг карда, бо ҳамашона кашидам пардора, мебелора ҳамаша якта ба якта ду бор, се бор шуштум, ки ягон чанг намона. Беҳад чангаш бисёр буд. Инҷаш нам хеле тоза шид. Лекин, тамошобинони азиз, ягон хонаш вай надошт, қолин надошт. Агар ки намедонам, ози хумон гуфтесем, ки қолин бигирем, ки ам ҷошда партоем. Бе қолин чӣ хел безеб ай рӯи хона, пол бо почат хунук мехӯра. Хай домашний қати мегардем ҳозирашда. Баъд дар калидорш якта қолинча дар дури якта ҳами шкаф дар калидор да дури ҳамуда буда, ҳамура гирифта, тоза кардам, шуштум, калидор дам даҳанда дашта партофтам. Тамошобинои азиз, намехел хонашако. Аз тарафи кухни мерем, кухниёро мебинед. Кухнира ман якум первый очередь ам кухния уборка карда будам. Хеле, дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгира фаромӯш накунед. Бо даами ними уборка будам, ки касал шидам. Тамошобинони азиз, 9 рӯз дар больница хоб рафтам. Агар влогои пештара ман тамошо кунед, ман ӯ сол ҳами хештагӣ будам. Ҳамин сол буд, зимистонӣ касал шудам, рафтам ку духтур, да як 10 рӯз ҳамҷанам хоб рафтам. Гуфтам, панкреатит гуфта будам. Ман ҳамун поджелудочный яй чи яй намедонам, худам ҳамура бигем, гуфтам, ки ҳаму ай касал. Охи Фақат мегуфтанд диета кун, авқотҳои диетический бихӯр. Ман камтар диета кардам, баъдан бо диетара дига накардам бигем. Очам ай Тоҷикистон омад, тӯи додарам буд. Баъд вай оварда, қайла овард, бигем, гӯшти бирён кардаги ай тӯй овард. Ҳамонро гарм карда шаб ман ба чапотӣ хӯрдум, соз будам. Рафтам обед, дар ҷои корам кор кардам, хушрӯ обеда гишна шудам. Гуфтам обед мекунам, ки авқот ма гарм кардам, хӯрда натонистем. Дига дард ҳами як якбора қапид. Ба хона омадаму чи шавар рафтам, ки ам хел бо касал шудам. Скорая фарёд кардам, бурданам духтур. Ман дар духтур 9 рӯз хоб кардам. Баъдан худоро шукр, хай соз шудаму хона омадам. Аку бо диета даимозӣ. Аки дафъа беҳад сахт тарсим, гуфтам аки дафъа я амр магариам диета кунам. Вай духтур гуфт, ки касал ҳечи тавбашаванда нест, ира ягон чилчил намеша када. Ака намедонам, ҳамихе гуфт мара духтур. Фақат роҳош ҳаме ки диета мекунӣ, то вақте ки ҳастӣ диета када мегардӣ, кам мехӯрӣ, чизои сахтӣ намехӯрӣ, фақат ҷӯшондагӣ, запечённый, намхали чизо мара гуфтанд. Тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. Аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириву барои суханҳои хуб. Шумо ҳастем, ки канали мо пеш меравад. Ози бисёриҳо навистанд, ки чи ба видеотон дер дер шиста. Хай, ҳами хел проблемаҳо шид дар зиндагимон, бигем, даводави исусум, бигем, корубормон бисёр буд, барои ҳамин дер влого шид. Айс пас, бигем, влогора тез тез мепартом. Баъди и влог насиб карда боша, камтар видеоҳо дорум ай тӯи додарам, ҳавайёра мемонам, тамошо кунем тӯя. Хайр, дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.